Салом алейкум, дӯстони азиз. Инак мо ба ҳашари калони коркарди оби талх ва оби ширин баромадаем, якҷоя ҳамроҳи мардум. Ин ҳозир коркарди оби талх аст. Обам ки лаби коса тар шавад. Инак оби барои хоҷагидорӣ истифода мешудана корашро ташкил карда, ба болои кӯҳ барои оби нӯшокӣ, оби ширине ки аз болои кӯҳ меояд, барои пеши бачаҳое ки дар оҷо кор кардастанд, ба назди онҳо рафта истодаем. Ин деҳаи мо дар баландӣ. Инҷо коркарди оби ширин рафта истодааст. Бачаҳо дар болои кӯҳ кор кардастанд. Қандтон озани. Охи? Чӣ гуфтем мо мардум хай худ чанд мегири, хай хай гири. Бо усрат ин бала ин бисёр гири. Ями сарга ҳамиҷай? Оҳо, аксфа? Ана хунгаи иҷо вардан дар кор, иҷо кор кардан. Охи маро биё гуфтесян, о. Ба бихамен он чинор меренда ҷоя. Ҳо ҳо. Ини обанбори боло. Кӯдакҳо ҳам хизмат карда истоданд. Лозимотҳои зарурӣ бурдастанд барои бачаҳо. Ин кӯҳҳо кати вақтҳои молбонӣ мекардем, ина ҳаминҷо сайргашт карда як рӯза се бора ҳамин кӯҳану чинор баромада мефуромадем. Парвардигор гузаштагои аввалину охириншонро мағфират кунад, тинҷӣ амона насибу рӯзӣ бигардонад, бараката дар обу че. Ана барои аз нав кандани ҷӯйбор боз як мол хун карда, як дуо гирифта, як гузаштаҳо дуо карда, насиб боша охундаи корро сар мекунем. Не, не. Дар роҳи Аллоҳ Парвардигор ин хайри мардум ба даргоҳ қабул карданд. Ҳамин мардумро сайроб бикарданд. Як дайрои калом. Аллоҳу акбар. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ҳашаракиҳо ина ҳама ина хундай кор кеса хай. Ини иҷода ина буза киштан. Ина буза киштан ина ояв дара. Мони ина наомад. Я буза хайр кард ина. Ина дегмон. Худо хоҳад дегам ина меҷӯша озир. Маҳмудов Сулой як карсон ош хайр кард. Ман хайрчи қабул бигардонам. Иҷимон. Бигирен, бигирен, бачаҳо бигирен. Ман корой хум мекунам. Сулой Сайфулло рой карда. Оша, оша. Дарахша доку. Аллоҳу акбар. Ина мардум истироҳат бурумдан оли. Чор кас. Иш як касм ки бо широм дар ин аки азиз дига худо дод айтад. Ҳоҷи кирим дуба бигзор инҷа. На обед рафти саюзе. Ҳама обед бурумда.